мақсади асосии он муайян ва мушаххас намудани гирифторони бемориҳои гуногун мебошад. дар ин рӯз сокинони ҷамоату деҳот ва шаҳраки шаҳри Турсунзода аз субҳи барвақт ба беморхонаи маркази кӯмаки аввалияи тиббию санитарӣ ҳозир шуда бо навбат аз ташхисҳои гуногуни пешниҳод намудаи табибон мегузаштанд. беш аз 200 нафар табиб ва ҳамширагони шавқат хизматрасонӣ ва қабули сокинонро дар сатҳи зарурӣ ба роҳ мода то нисфирӯзӣ зиёда аз 1000 нафар муроҷиаткунандаро аз ташхисҳои гуногун гузаронданд. аз ҷумла ташхиси ултрасадо, муайян намудани қанди хун, рентгенография ва боз чанд ташхиси дигар ки барои маълум намудани шахсони гирифтори бемориҳои гуногун равона шудааст ба таври ройгон сурат гирифт. дар беморхонаи марказии шаҳри Турсунзода корвони саломати ташкил карда шудааст ки дар он ҳамаи мутахассисони ҳамаи соҳаҳои тандурустӣ иштирок карда истоданд. табибони бемориҳои дарунӣ, ҷарроҳон, урологон, ҷарроҳии асаб, осебшиносон, асабшиносон, бемориҳои кӯдакона, бемориҳои амрози занона, ҳуҷраи ташхиси ултрасадо, ҳуҷраи ташхиси барқии дил, ҳамаи мутахассисон омода мебошанд ва мо ба нақша гирифтем ки дар ин рӯз на камтар аз қариб 3000 нафар шаҳрвандонро аз ташхисҳо ва муоинаи тиббӣ ба таври ройгон гузаронем. инчунин дар беморхона ба нақша гирифта шудааст ки дар ин рӯз ба 200 нафар хатна, ҷарроҳии хатна гузаронда шавад. инчунин дар беморхона дар ин рӯз чанд қадар ки ҷарроҳиҳо ба нақша гирифта шудааст, ҳамаи онҳо ба таври ройгон гузаронда мешавад. чорабинии мазкур ҷиҳати солимии аҳолӣ равона шуда ҳамзамон имкон фароҳам меорад то нафарони ба бемориҳои гуногун гирифтор шуда пайи табобати худ чораандешӣ намоянд. солҳои охир ҳукумати ҷумҳурияи Тоҷикистон чунин иқдомҳои негро пайваста амалӣ менамояд, зеро сиҳати аҳолӣ ин боигарии давлат ба ҳисоб меравад. гузориши Хуршед Алимов, Соҳибнур Абдурасулов аз шаҳри Турсунзода барои барномаи иттилоотии Навид.